ва Абузар ба мисли шамол равон шуд ба кӯчаҳои Мадина дар ҷустуҷӯи Билол. ва ӯ пайдо кард Билолро дар кӯчаҳои Мадина. ӯ наздик шуд ба Билол, ба замин афтиду сарашро ба замин гузошт ва гуфт: Билол, қасам ба Аллоҳ, ман санамро намебардорам аз замин то он даме ки ту онро бо поят зер накунӣ ва нишон медиҳӣ ба ҳама мардуми Мадина ки кадоме аз мо лоиқи эҳтиром аст ва кадоме аз мо лоиқи эҳтиром нест. ба фикратон Билол чӣ кор кард? ҳамаатон ба ин ҷо биёед. Не, тамом, халос, анҷом додем, ба охир расондем, фаромӯш кардем. ӯ дар замин нишаст ва буса кард Абузарро ва гуфт: ман туро бахшидам ба хотири Аллоҳ, бародарам. Тамом, халос, мавзӯъро пӯшидем. дар куҷост ин гуна дӯстдорӣ?